Мардам, успеть ки тари холодильник и арзон дар ҳеҷ ҷо намеёвӣ. Ай фирмаи Самсунг мешава, корейский вариант мешава, бародаро. Ина, корейский вариантай, 3 сол гарантӣ дора. Бо хубиш чие, ки моторош инвертора, инвертор дар қувваи пасту баландам кор мекунад. Фирмаи Самсунг. Ина, бародаро, дизайнша бинед, чӣ хел базебай, светша бинед, светаш чӣ хел базебай, паҳн, баланд, хушрӯакак. Метавонем бо нархи арзон ва дастрас ай магазини Сафархон харидорӣ кунед. Баъд доставка ройгон мешавад, ки ҷое хоҳем, доставка бепулай, бародаро. Болоша як корчаи дигара подарка метем, я набори корча. Нархи хелш месад 200 сомон, ки подарка бепул барои шумо. Ина, болои холодильник ин мешава, подарка корча мешава. Холодильник баландиш 1,75-а. Ина, нигаҳ кунед, ман 1,80-ам, қариб қадима 1,75-а баландиш. Морозилкаш ай боло мешава, паҳмиш 55-ай. Яке морозилкаш хеле калон ай. Полкаҳо шишагӣ мешава: якта, дута, сета, чорта полкаи шишагӣ дора, як, ду, се, чорта. Ига пластмасси бараша дора, кишоди хушрӯай. Итари нархи арзон шумо дига намеёбем, ба фикрам. Баъд доставкаш ройгон, ки ҷое хоҳем, доставка ҳисоби магазин Сафархон бепул доставкаш. Фарқ надорад, Помирай, Хуҷандай, Панҷакедай, ки ҷое хоҳем, доставка ройгон. Нархша гӯш ки, гӯшод меҷунбад: 3050 сомонӣ нархаш. Амира 3300 то 3,5 фурӯхта саднем, 3050 сомон аксияш кардем барои шумо. Успеть кунед, мардам. Адресомон болои Хитой бозор, номеро болои экран да мебурояд. Дар Ватсап муроҷиат кунед, иншаалло, доставка мекунем ё ки занг бизанед.